ассалому алайкум биандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Инак 2 рӯз қабл дар шаҳри Давҳаи Қатар, пойтахти ин кишвар, маросими қуръапартоии бозиҳои ҷоми ҷаҳон 2025 байни футболбозони наврас баргузор гардид ва дар қатори 48 дастаи беҳтарини ҷаҳон дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам дар он иштирок мекунад. Маротибаи сеюм аст ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон то 17-солаҳо дар чунин мусобиқа ширкат меварзанд. ҳоло ба шарҳи мо таваҷҷӯҳ кунед. бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон дар ин сину сол бори аввал дар Қатар гузаронида хоҳад шуд. аммо сеюмин мусобиқаест ки дар кишварҳои араб мегузарад. дар он бори аввал 48 тими миллии наврасои дунё бо ин шумораи бузург иштирок мекунанд. дастаи мунтахаби олмон чемпиони феълии ин бозиҳо аст, ки соли 2023 ин унвонро дар Индонезия касб карда буд. минбаъд аз ҳамин сол сар карда ҳамасола бозиҳои ҷоми ҷаҳон дар ин сину сол гузаронида мешаванд. ҳама бозиҳоро шаҳри айрони Қатар истиқбол мекунад ва вуқӯъиҳо дар варзишгоҳҳои ин шаҳр гузаронида хоҳанд шуд. аз Осиё 8 даста: Тоҷикистон, Арабистони Саудӣ, Ӯзбекистон, Индонезия, Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ, Кореяи Шимолӣ, Имороти Муттаҳидаи Араб иштирок мекунанд. Тоҷикистон баъди қуръакашӣ ба гурӯҳи A шомил шуд ва бо дастаҳои мунтахаби наврасони Амрико, Буркина-Фасо аз қитъаи Африқо ва Ҷумҳурии Чех аз Аврупо барои рохат ба бозиҳои минбаъда ба бориза мебарад. аз ҳар гурӯҳ 2 даста мустақим ба бозиҳои ҳазфӣ роҳ меёбанд. 8 дастаи беҳтарини ҷойи сеюм аз 12 гурӯҳ низ ҳаққи ширкатро дар бозиҳои плей-офф пайдо хоҳанд кард. дӯстони гиромӣ, дар барномаи имрӯзаи мо директори департаменти фаннӣ техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон Увайдо Давлатбеков иштирок мекунанд. хуш омадед ба барномаи мо ва инак тавре мебинем қуръакашӣ ба поён расид ва пеш аз ҳама мо инҷо имкон дорем ки бо сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Марко Раҷини, ки ҳоло берун аз Тоҷикистон ҳастанд, ба як суоли худ ҷавоб гирем. хуб, Марко Раҷини, салом. гумон мекунам ки ин қуръакашӣ барои шумо хеле хуб ҳам ҳаст. Амрико, Буркина-Фасо ва Чехия. чӣ андеша доред? Good evening. About your question, шоматон бахайр. гурӯҳи мо он қадар гурӯҳи осон нест. дар чемпионати ҷаҳон ҳамаи дастаҳо хеле пурқувват мебошанд. мо бояд ба ин мусобиқа аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва равонӣ омода бошем ва то моҳи ноябр футболбозони мо бояд аз ҷиҳати тактикӣ ва техникӣ хеле беҳтар шаванд. дар бораи ин се даста чӣ гуфта мумкин аст? онҳо аз қитъаҳои гуногун ва бозиашон хусусиятҳои хоси худро дорад. ман мунтахаби Чехияро беҳтар медонам ва бо услуби бозиашон ошно ҳам ҳастам. онҳо аз ҷиҳати тактикӣ ва техникӣ сатҳашон хеле боло аст. футболбозони ин даста дар ҳайати дастаҳои касбӣ бозӣ мекунанд. дар суперлигаҳо ва мусобиқаҳои байналмилалӣ таҷрибаи бой андохтаанд. дар бораи Буркина-Фасо, ман 3 сол дар Африқо ва Африқои марказӣ кор кардам. онҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ қавӣ мебошанд ва аз дақиқаҳои аввал то охири бозӣ дар майдон шиддати баландро нигоҳ медоранд. мо бояд футболбозони худро ба таври беҳтарин омода кунем, то бар зидди ин шаклу намудҳои футболи дастаҳои гурӯҳ ҳунар нишон диҳем. дар охир дар бораи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. футболи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар 20 соли охир хеле беҳтар шудааст. ситораҳои футболи ҷаҳон ба Амрико меоянд ва фарҳанги нави футболро дар Амрико ҷорӣ мекунанд. мунтахаби Амрико имконияти хуби интихоби бозигарони зиёдро дорад. ба наздикӣ навроҳҳоро аз шароити ин даста дидам. онҳо аз ҷиҳати фаннӣ хеле такмил меёбанд. аз ин рӯ мо бояд, тавре гуфтам, омодагиро то ба ҷоми ҷаҳон хеле пурқувват намоем ва бозигаронро омода созем. хуб, тавре дидем, аллакай мураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон гуфт ки гурӯҳи мо гурӯҳи осон нест, аммо дастаҳои хуб ҳастанд. Амрико, Буркина-Фасо ва ҳамчунин дастаи Чехия. ба назари шумо ин чӣ гуна гурӯҳ аст? гурӯҳи осон аст? дар ҷоми ҷаҳон ягон гурӯҳ осон нест. ягон гурӯҳ осон нест, лекин аз инам баътар шуданаш мумкин буд. чунки дар гурӯҳи мо ягон қаҳрамони минтақаи худ нест.
ба ҳар ҳол қатъи ҳама дастҳо бозӣ карда мешавад. бачаҳои мо бозингарои мо нишон доданд дар ҷоми осиё ки ба ҳама ҳадафҳо метавонанд расида. Муҳим аст ки мо чӣ хел тайёрӣ мебинем. ман боварӣ дорам ки федератсияи футбол тамоми шароитро муайё мекунад барои тайёрии тим дар ҷоми ҷаҳон. Ба як ҳадаф мемонад барои даста ки аз гурӯҳ бароянд. ҳамин ҳадафи минималӣ аз гурӯҳ баромадан. дар ҳақиқат шумо дуруст гуфтед, мо бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико як маротиба соли 2007 воқеъ шуда будем ва онҷо мо ба камёбӣ муваффақ шудем 4-3. Бисёр бозии ҷолиб ҳам буд. Чӣ магар мо наметавонем ин навбат ҳам пирӯз шавем? барои чӣ не? Барои чӣ не? Муҳимаш тайёрӣ. Ман қатъи Марко розӣ ҳастам ки аз ҷиҳати физикӣ менталӣ агар бозӣ бо Эрон агар аҳамият диҳед дар ҷоми Осиё, пеш он бозӣ як фишори психологӣ буд ки ҳадаф мондем ба ҷоми ҷаҳон баромадан. Барои ин бачаҳо худро озод эҳсос накарданд. Лекин баъд аз Эрон бо Кореяи Ҷанубӣ худатон бинед як бозии хушӯ нишон дод. Бисёр зебо бозӣ яъне ки буд. бачаҳо тавонистанд потенсиали худро ба ин бозӣ нишон диҳанд ки ман боварӣ дорам ки дар ҷоми ҷаҳон мо нағз тайёрӣ мебинем. дастаи мо ба натиҷа як хуб ноил мешавад. Ба назарам вақт о қадар зиёд ҳам нест. Ина гуфтам мумкин аст ки вақт зиёд нест ва департаменти шумо ки аслан ба масъалаҳои техникӣ сару кор дорад барои омода кардани даста аллакай ҳастанд лоиҳаҳое ки мисалан онҳо дар куҷо машқ кунанд, машқ накунанд? Не, албатта вақт зиёд аст. 5 моҳ вақт зиёд аст. Бисёр аст. Хуб аст барои ҳамин тайёрии даста вақт. ҳозир ҷоми Кафа моҳи июн мешавад. бозингарои синни соли 2007 аку дастаи ҳамин базави бачаҳои 17 сола мешаванд. яъне ки ҳамин бачаҳое ки ба ҷоми ҷаҳон роҳат гирифтанд ба 5-6 кас 2007. аку ин якум тайёрии азим шурӯъ мекунем. моҳи июл 4 бози рафиқона, баъд моҳи август сентябр як турнире ки дар Аврупо гуфтугӯ рафта истодааст. мо ба назар гирифтагим ки дар он ҷо иштирок мекунем. дар ин гурӯҳ дар бораи Амрико шумо аллакай гуфтед. Буркина Фасо ин дастае ки аз Африқо аст. Мегӯянд ки бо дастаҳои Африқо бозӣ кардан душвортар аст. Барои чӣ чунин мегӯянд? албатта душвор аст. Буркина Фасо бисёри чихеле бигем бисёр мардуми Африқо дар Аврупо зиндагӣ мекунанд. Инам дар тими Буркина Фасо 8 бозингаре ки дар Аврупо тамрин мекунанд. хай худтон медонед чӣ хел шароиту чӣ хел мураббиё ҳастанд дар он ҷо. барои ин бо Африқо осон намешад. вале Буркина Фасо худам як тими пурқувват аст. агар хато накунам 64 ҷо дар рейтинги ФИФА ва аз гурӯҳи худ аз ҷои якум баромад. дастаи Мисрро мағлуб карду. пурқувват аст. вале мо бисёр маълумот ҷамъ накардем. вале мо пурра қатъи дастаҳо шинос нестем. ҳозир анализ карда ҳама бозиҳошонро мебинем, баъд тайёрӣ мебинем. хуб, дар бораи дастаи мунтахаби Буркина Фасо гузориши моро тамошо кунед. бо аврупоиён албатта бозӣ кардан душвор аст. мо ҳамон замон бо Белгия бо дигар дастаҳо ҳам бозӣ карда будем. соли 2007 дар назар дорам. ва ҳоло акун боз бо ҷумҳурии Чехия. аммо чемпионати ё худ бозиҳои ҷоми Аврупо ки навакак идома доранд, Чехия ягон имтиёз нагирифт. аку дастаи Аврупо Чехия ҳам ранги Тоҷикистон 10 миллион аҳолӣ дорад. ҳамин як маълумот дорем. қариби дар як сину сол 5000 бозингар дорад ҳар як сину сол. яъне ки 5000 бозингар синни соли 2009 аз 5000 ино интихоб мекунанд. барои ҳамин ин фикр мекунам ки аку аз Аврупо ягон даста суст намебарояд. ягон бозӣ барои мо осон намешавад. аз ҳамин се дастае ки ба назари шумо ҳаст дар гурӯҳи мо, кадомаш аз ҳама пурқувваттар? Амрико аст? Буркина Фасо? хуб, дар бораи Буркина Фасо хеле маълумоти дақиқ ё ки Чехия? футболбозии мо барои дар муқобили кадоми ино бозӣ карданашон душвор? бо ҳама дастаҳо осон намешавад. ин чӣ хеле Марко гуфт, ҳар як даста як стили худро дорад, як модели бозии худро дорад. ва меомӯзем ҳар як дастаро мо меомӯзем. лекин дастаи мо ҳам охир дастаи мо хуб аст. Дастаи мо хуб аст. беҳтарин аст. мо агар ин шароитое ки барои даста барои пеши ҷоми Осиё
тамоми шароиту доштан, ҳам хемо давом тем тайёрӣ бинанд. Ман фикр мекунам ба натиҷаи хуб мерасем мо. خب با دسته منتخب توجیکستان دعوتشده محمد جان نظری خودش دلیل گفتگوی شما هست. چون بازیگرانی که سویه کسبی بازیشون بلندتر است، اونها خیلی در سطح بلند هم قرار دارند. این دسته رو حالی ما 3 سال پیش جمع کرده بودیم. اگر دایتون باشد این دسته 2 بار قهرمان کاف شدگی. اون وقت سرمربی دلیر قیاسов بود. تیاری خوب دیدیم. بسیار بچه‌های چی دارن، بسیار بچه‌های با استعداد داریم. اینا محمد نظریف، مهربان عادلزاده، رمضان، عبدالله. با فکرم عبدالله رو تمام آسیا میشناسند. توانست که یک پتانسیل کلان داشت، لیکن در بازی توانست که خود رو نشان داد. که پیش افسوس که بسیار بازی‌ها پتانسیل خود رو نمیتونست نشان داده. لیکن در این بازی همه بچه‌ها من از میترسم که یگان کسا نمیگم مصطفی ظریف و نظرالله همه بهترین بچه‌ها هستند. اگر مقصد که یک دمی 5 ماه موندگی فقط با از خود اینا وابستگی بسیار دارد. چخه این رو اکوس самостоятельно کار میکنند. چخه تیاری بینم برای که ما نمیتونیم در مدت 5 ماه در یک گستینسه میمانخانه قبیمون کار کنیم. قدشون برای که یک سامسازدن یک از طرف خودشون بسیار چیزا وابستگی دارد. بله بله که بچه بعد همی یک اکو چخه گویم تجربه بسیار دارند بین المللی. ما با همین 3 سال زیاده 30 بازی کردند بین المللی. در تمام بلاروس بازی کردند و در بازی رفیقانه در انتخابی جام اسیا 33 گل زدیم. اینا همین بچه‌ها. بله. بعد پس خیلی نمیتونن که چه یا خود بگیم امریکا رو مغلوب کنن، بورکینافاسو رو مغلوب کنن. بله میشود. از دنیای فوتبال هم که شد که همو فاوریت ها ایستادن، نه که همو اوتسایدر نموند دیگر نموند. همه برابر بازی میکنن. همه اون مخنه که فوتبال چیست، همو ترینر کوچ ادویکیشن میگیم، آموزش ترینرها، گراس روتس، همو 6 تا 12 الیت یونیورسیتی اکادمیا. بعد هم یک کنکورنتная среда. با توجه که چه نمیدونم یک کنکورنتная среда که در اونجا بچه‌ها فقط ترقی کنند. اگر راستش رو بپرسم شما امید داشتید که همین گروه همین دسته ها با در یک گروه شامل میشوند؟ همین دستایی که راست دیگه من خرسند شدم که همین دستا با ما که از این بهتر هم شدنش ممکن بود. واسه ببینیم یا که برزیل یا که آرژانتین یا که اسپانیا. بله تشکر زیاد. شما در جام آسیا بودید، در حقیقت سطح بلندی بازی خوب بودند. ما از کره شمالی 3-0 مغلوب شدیم. این پهلوهای چی پهلوهایی داشت که اینجا ما با روبرو شدیم؟ میدونید یک نقشه بازی بود، پیش بازی پلان بازی درست بود. افسوس بچه‌ها کمتر نتونستن اجرا کردن. ما با یک بار دیگر میگم که همین یک فشار بود که با جام جهان بسیار مهم است برآمدن. برای فشار خود رو تاثیر کرد، فشاری پسیکولوژیکی ما باید با جام جهان برایم. بعد نیکی دسته کره هم دسته پرقوت بود. در حقیقت دسته پرقوت بود. با فکرم من بسیار قوت رو با ایران صرف کرد که دیگر نتونست بازی کرده. لیکن به هر حال اگر یا بار دیگر بازی میکردیم تماما دیگر نتیجه میشد. یعنی غلبه میکردیم؟ بله برای که بعد از ایران بچه آزاد خود رو حس کردن. که این نه فقط بازیگرا، من میدیدم، من در اونجا بودم، من مربی رو میدونم، سرمربی رو میدونم، دید چقدر گریه کرد بعد از بازی ایران. این بسیار فشاری سخت برای بچه بود. ما کوشش کردیم که بسیارتر ما هم فشار نیاریم و آزادانه بچه تیار کنیم. لیکن به هر حال وضعیم بود. اینا با کره جنوبی بچه ها نشان دادن که پتانسیل خود رو بچه قادر هستن. بچه قادر هستن. بله. دسته دومی که در گروه تاجیکستان بهترین حسابیدن ممکن است این منتخب جمهوری چخ از اروپا می باشد. اما این دسته در بازی‌های انتخابی جام اروپا که دیروز به پایان رسید در گروه B شرکت ورزیده از دسته‌های منتخب نورسان ایتالیا 2-1، بلژیا 3-1 و انگلیا 4-2 شکست خورد و در گروه یگان امتیاز به دست نآورد.
чехия ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон аз ҳисоби ширкаташ дар рақобатҳои интихобии соли 2024 роҳхат ба даст оварда буд. онҳо дар гурӯҳи ҳафтум мунтахаби наврасони беларусро 3-0 ва андораро 8-0 шикаст дода бо мунтахаби олмон чемпиони феълии ҷоми ҷаҳон дар ин синни сол 3-3 мусовӣ бозида бо 7 имтиёз аз зинаи дуввум ба ҷоми ҷаҳон баромаданд. дар чемпионати аврупо то ҳол ғалаба ба даст наоварданд ва танҳо як маротиба соли 2006 ҷои дуюмро гирифта буданд. соли 2024 дар ҷоми аврупо то бозиҳои чорякниҳоӣ расиданд. дар ҷоми ҷаҳон 3 маротиба иштирок карда соли 1993 ба бозиҳои чорякниҳоӣ низ роҳхат гирифта буданд. имсол 8 даста баромад мекунад. ҳамсояи кишвари мо чун наздик аст, бояд ба Ӯзбекистон таваҷҷӯҳ кунем. гурӯҳи инҳо чӣ гуна гурӯҳ аст? Парагвай, Панама, Ирландия, Ӯзбекистон имконияти баромадан ба назарам 90% дорад. ё не? Парагвай, Панама, Ирландия ҳама дастаи футболиан ё? Дастаи футболиан. Аммо Ӯзбекистон чемпиони Осиё аст. Ӯзбекистон хеле 9 нафара дар муқобили Арабистони Саудӣ пирӯзиро ба даст овард. охир Ӯзбекистон хело тараққӣ кардааст. ки намедонам ягон чӣ гуфта наметавонам, барое ки Парагваю, Панама ба як ҷоми ҷаҳон охир. дар ҷоми ҷаҳон дастаҳои сус нестан шумо. Сус нест дар он ҷо. яъне аз инҷо пешгӯӣ кардан мумкин аст. аммо дар гурӯҳи аки инҷо дастаҳои Қатар, Италия, Африқои Ҷанубӣ ва Боливия ҳастанд. шонси Қатар то кадом дараҷа инҷо манзури мо шуда метавонад? Қатар ҳам мизбони бозиҳо ҳаст, дар ҳамон ҷо бозиҳо баргузор мешаванд. фикр мекунам Қатар он қадар шонс зиёд надорад. хуб биёед гурӯҳи Б ҷопон. ҷопон, Марокаш, Каледонияи Нав ва Португалия. ҷопон чӣ гуна имконият дорад? ҷопон ягон ман надидам ки ягон бор дастаи сус бошад. ҷопон як фалсафаи худро дорад, ба натиҷа нигоҳ накарда, аммо фалсафаи худ ҳамин стили футболи худро давом медиҳад, навобаста аз натиҷа, навобаста аз ягон чизҳои пеш бурда. не ки дар ин ҷо ба фикри ман Марокаш ба фикри ман як фаворити якум Марокаш аст. ба гурӯҳи С ҳам таваҷҷӯҳ мекунем. онҷо дастаи Имороти Муттаҳидаи Араб аст дар муқобили Коста-Рика, Хорватия ва Сенегал. барои Иморот ҳам хеле душвор хоҳад буд. хеле душвор. ба фикри ман заиф ҳамин гурӯҳ аст. Мали, Зеландияи Нав, Австрия, Арабистони Саудӣ. ин гурӯҳи Л аст. дӯстони гиромӣ, бале инҷо мо ба хотири он ки Арабистони Саудӣ ҳам дар ҷоми Осиё саҳми бисёр арзанда гузошт, ҷои дуюмро гирифт. барои ҳамин инҳоро мо интихоб кардем. хуб аз инҷо Арабистони Саудӣ ҳам метавонад ки ба бозиҳои минбаъда равад. фаворити хеле асосӣ ба фикри ман Мали аст. бале хато накунам қаҳрамони Африқа. бале баъд бо Зеландия Нав, бо Австрия ба фикри ман мешавад бозӣ карда. дастаҳо хеле зиёд шуданд. ин аз назари шумо чӣ аст? 48 даста дар ҷоми ҷаҳон, ин бисёр нест? ин як беҳтарин иқдом аз тарафи ФИФА аст. бибинед пеш байни 17 сола буду 20 сола, яъне ки мо се синни сол бачаҳоро мо бозигароро мо гум мекардем. ҳозир ки бошад инами 5 сол ки бозиҳои ҷоми ҷаҳон мераванд, акнун якум бор мо ҳастем ки ҳозир мо бо ин даста тайёрӣ ба ҷоми ҷаҳон дидастем. дирӯз бозигарои 2009 бо Туркманистон бозӣ карданд. Унҷо ҳам 17 сола ҳастанд. Ю16 гирем 2009. ана 3 июн мо дастаи Русияро даъват кардем ки бо бозигарои соли 2010, яъне ки мо уже 3 дастаи мунтахаб дорем дар синни сол. мо бо нақшааст ки 5 даста шавад. албатта дӯстони гиромӣ, тавре иҷод акай ман гуфтам 48 даста аст ва ҳар сол минбаъд чемпионати ҷаҳон баргузор мегардад ва мекунам ки кор ниҳоят зиёд мешавад дар ин баҳс дар 17 солаҳо. бале як чӣ гӯем, як фундамент мешавад ки ҳозир ман барои дастаҳои мунтахаб. бале 20 кас 25 кас буд дар 17 сола, 25 кас 20 сола. анакун тасаввур кунед, аз 15 то 20 мо 5 поколения бозигароро тайёр мекунем. ин зиёда аз 100 бозигар мешавад. ин таъсири худам барои Ю23 ҳам таъсири худ барои дастаи миллӣ, барои ки лигаи олӣ ҳам таъсири худро меорад ки дигар хел бачаҳо тайёр мебинанд. албатта ташаккур ки шумо ба ин барномаи мо омадед. мо умед дорем ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳатман аз гурӯҳ мебарад, чунки дӯстони гиромӣ дар ин радифи бозиҳо танҳо
8 даста аз зинаи сеюм ҳам ба бозиҳои минбаъда рухсат мегиранд ва осон аст ки инҷо зинаи сеюмро ҳам бигирем ба даври бозиҳои осон несту осон акнун ба кадом хотир мегӯям мо дар ҷоми осиё бисёр ҳам вазифаи пурмасъулиятро онҷо иҷро кардем. Дастаи мунтахаби Эронро бо ҳисоби 3-1 шикаст додем ки ин натиҷа метавонад ки ҳар вақт дили моро мухлисонро ором кунад ва ба мухлисон ҳам гуфтанӣ ҳастем ки дастаи мунтахаби Тоҷикистонро албатта дастгирӣ кунанд, чунки бо Қатар аллакай бисёр корҳо анҷом дода шуда истодааст. Яъне расман раводид виза надорем ва метавонанд раванд онҷо ҳам мухлисӣ кунанд. дӯстони гиромӣ, ин буд ҳамаи он маълумоте ки мо мехостем ба шумо дар барномаи имрӯзаи футболи Осиё диҳем. ин чун дастаҳо хеле зиёд ҳастанд, ман умед дорам ки боз дар ин бора ба ин масъала бармегардем ва боз барномаҳои дигару ҷолибтар аз ин ҳам пешкаши шумо хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо барномаи футболи Осиёи навбатиро ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. ба шумо ҳам ташаккури зиёд. хайр, шо боздид.